салом бинандагони азиз, хуш омадед ба канали Диққат ТВ. имрӯз дар навор гап мезанем дар бораи тоҷикони Покистон. обуна шудан ва лайк монданро фаромӯш накунед. рафтем. дар интернет маълумот дар бораи тоҷикони Покистон хело кам аст, вале ман кофтукоб карда як мақолаеро дар сомонаи Урал-Азия дарёфт кардам, ки дар он мусоҳиба яъне интервюи хабарнигори сомонаи Урал-Азия бо роҳбари созмони тоҷикони Покистон бо номи Танзими қавмии Свати Покистон Нур Ҳабиб Сватӣ омадааст. яъне тоҷикони Покистон ҷамъияти расмӣ ба қайд гирифтаи худро доштаанд, вале дар ин бора каме дертар муфассал мегӯям. ҳозир бошад аввал маълумоти кӯтоҳе оиди тоҷикони Покистон ки аз Википедия дастрас кардам пешкаш мекунам. тоҷикон дар Покистон яке аз қадимтарин ҷомеаҳои таҳҷоӣ дар минтақа мебошанд. тоҷикони Покистонро сватиҳо ном мебаранд, чунки минтақае ки дар он ҷо онҳо зиндагӣ мекунанд Сватистон ном дорад. шумораашон дар он минтақа тақрибан 1 миллиону 200 ҳазор нафарро дар бар мегирад. аммо тоҷикони паштунзабон ки дар дигар ҷойҳо низ зиндагӣ мекунанду аз тоҷик будани худ огоҳ нестанд, шумораашон то 4 миллион нафар мерасад. ин рақамҳои тахминӣ мебошанд, чунки ба қайдгирии аҳолӣ гузаронида нашудааст ва дар Покистон гурӯҳи эътирофшудаи этникии тоҷик низ ба шакли комил мавҷуд нест. тоҷикони Покистонро сватиҳо мегӯянд. тоҷикон дар минтақаҳои гуногуни қавмии Покистон зиндагӣ мекунанд, ки аксарияти онҳо забони тоҷикӣ форсиро намедонанд. дар минтақаи Свот ва гирду атрофи он, аз ҷумла дар водии Пешовар, тоҷикон бо забони пашту сухан мегӯянд. дар минтақаи Хазар дар соҳилҳои дарёи Ҳинд тақрибан 40% бо забони ҳиндко, як навъи дигари панҷобӣ, сухан мегӯянд. бисёри тоҷикони Балуҷистон, шаҳрҳои Каллат, Сиббӣ, Хусдар бо забони балуҷӣ сухан мегӯянд. акнун дар бораи созмони тоҷикии Танзими қавмии Свати Покистон, яъне созмони тоҷикони Покистон. чӣ хеле ки гуфтам, маълумот дар бораи ин созмонро дар як мақолаи яъне статьяи сомонаи Урал-Азия ёфтам ва силкаи ин сомонаро ва мақоларо дар описанияи ин навор мемонам. агар хоҳед даромада бубинед, хонед. инак чӣ хеле ки аз мақола маълум шуд, тоҷикони минтақаи Свати Покистон 25 октябри соли 2017 созмони тоҷикии Танзими қавмии Свати Покистонро дар Вазорати таъминоти иҷтимоии Покистон расман сабт кардаанд. минтақаи Свати Покистон аз давраи хилофати араб ин номро доро аст. аввалин маротиба ин номро арабҳо Сувад, яъне минтақаи заминҳои ҳосилхези назди дарёҳо ном бурданд. инчунин сватиҳо ки аслан аз авлоди Куруши Кабиранд, дар солҳои аввали хилофати араб дар ин ҷо давлати подшоҳии худро бо номи Гибарӣ ташкил карда буданд. мақсади ин созмон бедор кардани ҳисси худшиносии миллии тоҷикони Покистон аст. ин созмони тоҷикӣ ният дорад ки аввалан дар минтақаи Свати Покистон ва баъдан дар дигар минтақаҳо мактабу коллеҷҳои забони омӯзишаш тоҷикиро ташкил карда ба насли навраси тоҷикони Покистон забони тоҷикӣ ва фарҳангу маданияти таърихи миллати ягонаи тоҷикро омӯзонанд. тоҷикони Свати Покистон мисли дигар тоҷикони Тоҷикистону Узбекистону Афғонистону Эрон тоҷик ҳастанд, вале забони тоҷикиро дар маркази минтақаи пуштунҳо ва давлату ҳукумати пуштугӣ гум карда ба забони пушту гузаштаанд. вале ҳастанд тоҷикони миллатдӯстдори минтақаи Сват, ки мехоҳанд ҳуввияти миллии тоҷикиро аз нав бедор кунанд ва ин созмонро барои он ташкил кардаанд, ки тоҷикони Покистон итtifоқ бошанду худшиносии миллиро бедор карда нигоҳ доранд. созмон дар якчанд минтақаҳои Покистон, инчунин берун аз он дар шаҳри Лондони Британияи Кабир, дар шаҳри Бостони Амрико ва дар шаҳри Эрияди Арабистони Саудӣ филиалҳои худро кушодаанд. офиси асосии созмон дар маркази пойтахти Покистон, шаҳри Исломобод ҷойгир аст. ҳамчунин дар назди ин созмони миллӣ зерсозмони наврасону ҷавонони тоҷикони Покистон бо номи
рустамдор мавҷуд аст, ки дар он наврасону ҷавонони тоҷики сифати Покистон ҳам аз ҷиҳати рӯҳиву равонӣ ва ҳам аз ҷиҳати ҷисмонӣ обутоб ёфта омӯзишро бо забони тоҷикӣ мегиранд. Номи зерсозмони рустамдор ин ба номи Рустами Қаҳрамон, падари Суҳроб аз шоҳномаи Фирдавсӣ аст. Созмони мазкурро аз ҷиҳати молиявӣ низ худи сватиҳо, тоҷикони Покистон, кӯмак мекунанд. Зиёд ҳастанд соҳибкорони бои тоҷики Покистон, ки аъзои созмон ҳастанд ва аз лиҳози молиявӣ дастгирӣ мекунанд. Мо тоҷикони Тоҷикистон ба бародарони тоҷики покистониамон дар роҳи иттифоқӣ ва барқароркунии худшиносии миллияшон бурдбориҳоро хоҳонем. Агар мисли инҳо тоҷикони Афғонистону Узбекистону Эрон низ созмонҳои миллии худро ташкил карда иттифоқ мешуданд, беҳтарин мешуд ва дар оянда шояд ҳамаи тоҷикони ҷаҳон созмони ягонаи миллӣ месохтанд ва иттифоқ мешуданд. Бо ҳамин тамом, фикрҳои худро дар ин бора ҳатман дар комментарӣ нависед, обуна шавед, лайк ва падилитсаро фаромӯш накунед. Ташаккур барои диққататон. Хайр дар паноҳи Худо бошед.